ассалому алайкум меҳмонони гироми қадр, ҳамҳизбиёни азиз, ҳамаи шумоёнро аз номи 40 нафар вакилони маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Варзоб ба таҷлили ҷашни пуршукӯҳ сеюмин солгарди ҳизби халқии демократии Тоҷикистон табрик менамоем ва орзу мекунем ки дар Тоҷикистон бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон доимо фазои сулҳу субот устувор бошад. Мардум чуноне ки дар барномаи ҳизб таъкид шудааст, дар шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодона зиндагии худро пеш баранд. дар баробари суханронии шахсиятҳои бузург, намояндагони ҳизб, ман мехоҳам сухани табрикии худро дар шакли назм бо як шеър ки махсус ба ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бахшида шудааст, ҳамчун табрикот пешниҳоди шумо намоям. ҳизби сарвар, ҳизби халқи Тоҷикистон, раҳбараш пешвои миллат Оли Раҳмон дар ҳаёти иҷтимоъу иқтисоду ҳам сиёсат нақши боризу саодат баҳри инсон бо ҳидоятҳои раҳбар аҳли кишвар мекушояд роҳи иқболро саросар. ҳизби нерӯ, ҳизби армону навовар, бо дуои сарвари мо тахти бовар. ин ки моро Оли Раҳмон пешвоӣ мекунад, ҳизби моро то сурайё раҳнамоӣ мекунад. сулҳу оромӣ, суботу ваҳдати мо пойдор, қисмати моро ҳамеша ибтикори созгор. ифтихори дониёр, оромиши ҳизбу ватан, дур бодо душманӣ аз эътибори анҷуман. Ташаккур мекунам.